ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамватанони азиз, тоҷик барои нафс ғурураш гум шуд, аз нуқраву тиллои худаш маҳрум шуд. вақте ки садо буланд накард, чаппак зад, бар чоҳи чуқур заду тамоман гум шуд. тоҷик накард андешаи оянда, дар дурни диёри хеш гашт шарманда. вақте ки хитои кони тиллоша гирифт, боре садо буланд накард як банда. имрӯз дили муҳаммад гашт сад пора, аз мардуми хомӯши хаби овора. вақте ки бигуфт биё бикобем чора, хоин тарошиданд маро сад бора. ای тоҷики тоҷдор биё сода нашав, аз макри ягон заминфурӯш дода нашав. вақте ки дилат пора бигашт дар ғарибӣ, толеи бади хеш ба сазовора нашав. толеи бади хеш ба сазовора нашав. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.